бачако ёш любой кас ёшӣ мекунад дар ҳаёт бародаро. Любой кас бародар ман абу хеле саграи тоза нестам бародар. Просто ман аз таҷрибаи худам мегум то ки бародари азиз дар вақт шумо хато кардем, мо ошибка кардем, қариб падару модар ай даст метем. Ба ҳамун хотир шумо ани бародарҷоно кӯшиш кунед ки ошибка накунед. Ошибка мекунед бародари азиз, ягом ёро рафиқта дар гардат намебинед. Ягом нами ёро рафиқта дар гардат намебинед бародари азиз. Аллоҳ шоҳидай намебинед. Ба ҳамун хотир ҳамун арӯбаак ихта майда биги бикашерин бира кампир ё ча ягон занат битави зан бигир дар ин хел домо нағалтем бародаро. бародарҷоно кадомед ки мехоҳем падару модара ҳаҷ роӣ кунем бародари азиз, фарқш нест кадомеро бихоҳен ҳаҷ роӣ кунем, ба бовари комил бародари азиз метавонем ки номерода занг бизанем. иншоалло ба амраи худо бародармон беҳтарин бародара иншоалло дар хизматай. ё ки бародарое ки мехоҳем граница роӣ кунем, ина нигоҳ кунем ки бародар ба ришаш рафтагиай, ришаш қади чӣ хеле бародари азиз. ино хубиш дар чия бародари азиз, ин бародаро худшон гражданӣ ки ҳастанд, худшон мегиранд медроранд ва худшон мегиранд меброранд. ба ҳамун хотир бародари азиз бе самниватса бе ягон чиз метавонем ки зангш бизанем. фақат айнои бобои лангарӣ роҳи сафед шумода худо нигаҳбонтон боша. навора да канса тамошо кунед, дар дастотон садқа лайк ва комментария бинависонед. ассалому алайкум бародарои азиз, умедворам ки хуб ҳастем, соҳ саломат ҳастем. бародарои азиз, додаро хоҳиш мекунем аз шумо ки навора паҳн кунед, лайк бизанед, то ба як бародар мерасад, то ба як додар мерасад, иншоалло ки аҷру савобша мегирем. бародарои азиз, нигаҳ кунед да додаракҳо, хусусан шумода дахл дора. як бародари ма дар мин мушкилӣ нағалта, як бародари ма падару модараш азоб накаша, як бародари ма оби чишми падару модараш нареза. ба ҳамун хотир бародарҷоно, вай духтарое ҳастанд ки мезананд дипла мезананд пиён мешаванд бародарҷоно. ман намедонам ё ки таксӣ кор кестай ё ки ягон чиз кор кестай, ягон намёкат метай, ягон приглашатат мекунад, ту мехези мерай ҳамчуноне ки намира ҳози ҳамин бародарам ҳози у галони дела кардагиянина. рафтай чико кард дуруни мошин дам хела қапоқап кардагия, ай дуруни мошин у чико гирифтай бурдаеш дар хонаш то саҳара истодай, саҳар чо кард, саҳар шоб рафтай заёлениш нависондай, тамом қавриш канда шид. И ҳамин хела зазнасилва мегиранд мебаранд бародаро. ба ҳамун хотир бародарҷоно ҳар як кас бояд ки бидона ки чӣ кор куна ва дар куҷо поша мондестай. мо же поамона хато мондем. ҳамин хел ҳаст бародари азиз. шахсан ман дигар касоро дар назар надорам. ман чизеро ки аз гирди худам дидам, ба ҳамун хотир мегӯм ки значит любой каса любой секунд любой минут метавонанд ки поставид кунанд. манам ҳамчун бародар шуморо мегӯм ки поҳе ки ман мондамаш, алҳамдулилло ки мо ислоҳ шидем, алҳамдулилло ки мо дальши большиш кӯшиш мекунем ки штоби бо чишмомона калонтар рӯй кунем. то шумо ҳани бародари азиз дар ҳамин хел коро эҳтиёт кунем ки дар чанги нимихелиё назанем бародари азиз. вақте ки мезани бародарҷон дигар фоидат намекуна. падару модарат давленӣ мешавад, зану фарзандат айдис метик. шумо усунша баъд медонед ки чӣ хел қин аст ва чӣ қадар сангин аст бародари азиз. ба ҳамун хотир худтона эҳтиёт кунед аз ин фитнаҳо, аз ин найрангиҳо, аз ин шайтонгариҳое ки бародароро бурда ғалтондестанд дар доми худшон. ба ҳамун хотир бародарҷоно эҳтиёт кунед. худо нигаҳбонтон боша. ягон гапи пасту буланд зада бошем, узри зиёд. худованд нигаҳбонтон боша.